ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайхом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. бо мақсади ошноӣ пайдо кардан аз рафти корҳои ободониву созандагӣ ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, огаҳӣ аз вазъи зиндагии мардум ва мулоқот бо фаъолон, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоати деҳоти Хурмӣ сафари корӣ анҷом дод. истифодаи босамари ҳар қитъа замини корам, афзун намудани боздеҳи он дар маҷмӯъ таъмини амнияти ғизоӣ аз масъалаҳоест, ки пешрои муаззами миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми боздид аз вилояти Суғд дар машварат бо фаъолон бори дигар таъкид намуданд. Дар ин самт бо роҳнамоии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода низ корҳои зиёде ба иҷро мерасад. Зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Хурмӣ раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ нахуст аз заминҳое ки дар соҳили рости дарёи Зарафшон бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, соҳибкорон, бахши ҳифзи муҳити зист ва деҳқонон барои кишти шолӣ ба гардиши кишоварзӣ ворид карда шуданд дидан намуд. Қайд гардид ки солҳои охир бо тавсеяи корҳои соҳилбандӣ ин ҷо наздик ба 200 гектар замини нав кушода дар он асосан шолӣ кишт мешавад ва ба кишт мутобиқ намудани қитъаҳои дигар замин идома дорад. Зимни боздид ба масъулини ҷамоати деҳот, истифодабарандагони ин заминҳо дастур дода шуд ки дар кӯтоҳтарин фурсат барои аз обхезӣ эмин доштани заминҳои кишт, корҳои соҳилбандиро ба ҷо оранд. Ҳамчунин дар ин сафар раиси шаҳри Панҷакент аз заминҳое ки барои кишти картошка пешбинӣ шуданд ва дар қисмати онҳо ҳоло кишоварзон кишт мекунанд, боғи навбунёди дарахтони навъи зудрас дар деҳаи Сари Камар дидан намуд. таъкид шуд ки дар иқлими ин ҷо аз картошкаи барвақтӣ ҳосили хуб гирифта, дар ин заминҳо кишти такрории дигар зироатро низ ба роҳ мондан мумкин аст. Дар маҷмӯъ ҳоло дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва инфиродии ҳудуди ҷамоати деҳоти Хурмӣ ҳар сол 600 гектар шолӣ парвариш мекунанд ва биринҷи Хурмӣ дар бозор харидорони зиёде дорад ва соли равон бо дастгирии шарикони рушд бунёди коргоҳи бастабандии биринҷ зиёд пешбинӣ шудааст. бунёди миллат аз маориф оғоз меёбад. таъкид шудааст дар паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии мамлакат. бо роҳнамоии муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар шаҳри Панҷакент низ барои рушди пойгоҳи таълиму тарбияи насли навраз корҳои зиёде ба ҷо оварда мешавад. аз ҷумла бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҳоло таъмиру таҷдиди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31 деҳаи озодагон идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҳангоми боздид аз ҷамоати деҳоти Хурмӣ барои ба анҷом расонидани сохтмони қисмати дуюми бинои таълимгоҳ шинос шуд. ба масъулони ширкати сохтмонӣ ки корҳои сохтмон, таъмиру таҷдиди таълимгоҳ ба онҳо вогузор шудааст, роҳбарияти ҷамоати деҳоти Хурмӣ, омӯзгорон, фаъолони деҳа дастур дода шуд ки барои дар муҳлати кӯтоҳ анҷом додани сохтмон ба тартиб овардани роҳ ва саҳну атрофи он намои биноҳои ҳамшафати таълимгоҳ чораҳои амалӣ андешида шавад. ҳангоми сафари корӣ раиси шаҳри Панҷакент бо рафти таъмиру таҷдиди маркази саломатии деҳаи озодагон ки бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва шарикони рушд сурат мегирад. бунёди коргоҳи хурди дӯзандагии соҳибкор Гуландом Зиёдуллоева корҳои ободонӣ дар соҳи байни деҳа шинос шуда ба ташаббускорони онҳо сипос гуфт ва барои босифат анҷом додани ин корҳо дастур дод. дар Сари Камар занбӯруғ парвариш мекунанд. сокини деҳаи Сари Камари ҷамоати деҳоти Хурмӣ Завқиддин Шодиев ва ҳамсараш Зулфия Қаюмова дастури пешвои муаззами миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро ҷиҳати истифодаи босамари ҳар ваҷаб замин бо камоли эҳтиром ва кордонӣ ба ҷо меоранд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҳангоми боздид аз ҳавлии онҳо дар деҳаи Сари Камари ҷамоати деҳоти Хурмӣ ба ин оила барои истифодаи босамари замини назди ҳавлигӣ изҳори сипос намуд.
ин оила дар ҳавлияшон дар масоҳати 2 ҳисса 2 гармхона бунёд намуданд ва ҳоло он ҷо ниҳолҳои бодиринг нашъунамо доранд. тавре соҳибхона иттилоъ дод дар як навбат аз як гармхона 150 кило бодирингро ба бозор мебароранд. таҷрибаи дигари ин оилаи кордон роҳандозии парвариши занбӯруғ аст. тухми онро аз ҷумҳурии ҳамсоя дастрас намуда дар халтачаҳои полиэтиленӣ бо боқимондаҳои коркарди пахта дар як хоначаи хурд парвариш менамоянд. дар 6 моҳ ки муҳлати парвариш аст, онҳо дар маҷмӯъ беш аз 225 кило занбӯруғро ба харидорон пешниҳод мекунанд. тавре гуфтанд он бо нархи 60-70 сомонӣ ба савдо меравад ва талабгоронаш низ хеле зиёданд. зимни боздид аз ҷамъияти деҳоти хурмӣ раиси шаҳри панҷакент аз чанд коргоҳҳои хурди соҳибкорон дидан намуда бо фаъолияташон шинос шуд. коргоҳи хурди коркарди чӯби Норхоҷа Раҳимов низ рӯзи боздиди раиси шаҳри панҷакент хеле серодам буд. ӯ бо харҷи 50 000 сомонӣ дастгоҳи чӯббурии истеҳсоли Русия дастрас карда эҳтиёҷи ҳамдеҳагон ва сокинони деҳаҳои атрофро мебарорад. сокини дигари деҳаи Озодагон Хуршед Валиев дар маркази деҳа маркази савдои барҳаво бунёд намудааст ва ҳоло ба харидорон маҳсулоти гуногуни ғизоӣ, саноатӣ ва бинокорӣ пешниҳод менамояд. рӯзҳои наздик дар ин маркази савдо мағозаҳои нав мавриди истифода қарор дода мешаванд. раиси шаҳр дар суҳбат бо соҳибкорон аз дастгирии ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент сухан карда, онҳоро ба васеъ кардани истеҳсолот, ташкили ҷойҳои нави корӣ, саҳмгузорӣ ба корҳои ободонӣ даъват намуд. муҳтавои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки ҳангоми боздид ва иштирок дар тантанаҳои наврӯзии вилояти Суғд баён доштанд. дастурҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва вазифаҳои фаъолон оид ба иҷрои онҳо дар мулоқоти раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо фаъолони ҷамъияти деҳоти хурмӣ матраҳ гардид. раиси шаҳри Панҷакент баъди шунидани гузориши раиси ҷамъияти деҳоти хурмӣ ба ҳозирин ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои муаззами миллатро ҷиҳати ҳифзи захираҳои об, вазъи сиёсии ҷаҳон ва минтақаро ёдрас намуд ва натиҷаҳои боздиди корӣ аз ҷамъияти деҳот мавриди баррасӣ қарор дода шуд. зикр шуд ки хоҷагиҳои деҳқонӣ, кишоварзон бояд аз ҳар қитъа замини кишти серҳосили соҳили дарёи Зарафшон барои истеҳсоли шолӣ ва дигар сабзавот картошка бо самар истифода намуда баробари ин дар соҳилбандии дарёи Зарафшон ки ҳоло сатҳи об баланд нест саҳм гузоранд. дар мулоқот ҳамчунин таваҷҷуҳи фаъолон ва сокинони ҷамъияти деҳот ба корҳои ободонӣ, таъмиру ороиши намои биноҳо, ба таҳсил дар мактабҳои миёнаи касбӣ ва олӣ ҷалб намудани хадмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, пешгирии гароиши ҷавонон ба ақоиду ҳаракатҳои ифротӣ, бо муваффақият ҷамъбаст намудани маъракаи баҳории даъват ба хидмати ҳарбӣ ҷалб карда ба саволу дархостҳои ҳозирин посух гуфта шуд. гузориши Сабрина Акрам ва Ваник Муҳаммад Мирҷонов. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон қарзи шаҳрвандии ҳар як ҷавонмарди ба нангу ба номуси кишвар ба ҳисоб меравад. имрӯзҳо ба шарофати истиқлолият дар қисмҳои низомӣ тамоми шароитҳо фароҳам мебошад, аммо мутаассифона ҳастанд ҷавононе ки аз хизмати модарватан саркашӣ мекунанд. ба идомаи ин мавзӯъ мутаваҷҷеҳ бошед. ҳифзи ватан, ҳимояи манфиати давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси шаҳрванд аст. тартиби хизмати ҳарбиро қонун муайян мекунад. гуфта шудааст дар моддаи 42 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳар ҷавони синни хизмат барои саркашӣ аз адои хизмати ҳарбӣ мувофиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида мешавад.
санаи 2 феврали соли равон дар маҷлиси ошкорои судӣ дар толори маҷлисгоҳи суди шаҳри Панҷакент парвандаи ҷиноятиро бо айбдории сокини деҳаи кӯҳдомани ҷамоати саразми шаҳри Панҷакент Шоҳиҷаҳон Назаров, раиси кунандаи суди шаҳри Панҷакент Мирзозода Манучеҳр, котиб Убайдуллозода Шодон, ҳамзамон бо иштироки айбдоркунандаи давлатӣ Сиддиқзода Муҳаммадҷон, тарҷумон Усмон ва ҳимоятгар Мирзо Фотир ва Дилбарой баррасӣ гардид. Зикр карда шуд ки судшаванда санаи 28 июни соли 2022 бо даъвати комиссияи давлатии комиссариати ҳарбии шаҳри Панҷакент ҳамчун даъватшаванда ба комиссариати ҳарбӣ ҳозир шуда аз муоинаи тиббӣ гузашта қобил ба хизмат дониста шуда даъватнома барои ҳозир шудан ба нуқтаи ҷамъшавии шаҳрро шахсан худаш қабул намуда аз он саркашӣ намудааст ки асосҳои қонунӣ барои аз хизмат озод намудан дар ӯ мавҷуд нест. Шоҳиҷаҳон Назаров оиладор буда соҳиби фарзанд нест ва дар қайди духтури рӯҳшинос ва нарколог намеистад. Назаров Шоҳиҷаҳон Бахтиёрович бо моддаи 343 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда нисбати ӯ тибқи ҳамин модда ҷазо дар муддати маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 1 сол бо аዶ намудани ҷазо дар колонияҳои ислоҳии дорои низоми умумӣ таъин карда шуд. Нисбати Назаров Шоҳиҷаҳон Бахтиёрович бо моддаи 343 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 1 сол бо аዶ намудани ҷазо дар колонияи ислоҳии дорои низоми умумӣ таъин карда шавад. Муҳлати адои ҷазои Назаров Шоҳиҷаҳон Бахтиёрович аз рӯзи 6 январи соли 2023 сол ба ҳисоб гирифта шавад. Чораи пешгирии Назаров Шоҳиҷаҳон Бахтиёрович ба ҳабс гирифтан мисли пештара бетағйир монанда шавад. Далели шаҳии парвандаи шахсии даъватшаванда Назаров Шоҳиҷаҳон Бахтиёрович дар қабати парванда нигоҳ дошта шавад. Нисбати ҳукм дар муддати 10 шабона ба воситаи ҳамин суд ба коллегияи судӣ ба парвандаи ҷиноятии суди вилояти суд шикоят ва эътироз баён намудан мумкин аст ба истиснои асосии яктарафи онро пурра будани тафтиши судӣ ва мувофиқат накардани хулосаи суд ки дар ҳукм баён шудан ба ҳолатҳои воқеии парванда. Раискунанда имзо. Пас аз ин мурофиаи судӣ умед бар он мебандем ки ҷавонони бонангу номуси мо хуб дарк мекунанд ки хизмат ба ватан барои онҳо қарзи муқаддаси фарзандӣ ва рисолати мардонагист. Насли ҷавон дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хизмат намуда муҳимтарин мактаби обутоби ҳаётро паси сар мекунанд. Маҳз дар ҳамин ҷо ҷавонписарон дарси шуҷоату мардонагӣ омӯхта муҳофизат кардани хоки поки ватанро ёд мегиранд. Хизмати ҳарбӣ нишонаи равшани эҳсоси ватандӯстӣ, дарки зарурат ва аҳамияти ҳимояи манфиатҳои давлат ва халқи Тоҷикистон мебошад. Мо бояд ҳама суханҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дарк намуда ба бовари он кас сазовор гардем. Нагузорем ки осудагиву оромии кишвари моро касе халалдор намояд. Хизмат дар сафи артиш на танҳо қарзи фарзандӣ, балки ифтихор ва шарафи бузург аст. Гузориши Мартаба Раҳмонова ва Хаём Ҷураев. яке аз устодони донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Фирдавс Наҷмиддинов рисолаи докториро ҳимоя намуд. Мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. сафи номзад ва докторони илм меафзояд. боиси хурсандист ки сол то сол шумораи устодони унвондор дар донишкада меафзояд. соли 2023 низ барои устодони донишкада дар самти иҷрои корҳои илмию тадқиқотӣ соли пурбарор буд, зеро дар ин давра шумораи зиёди унвонҷӯён ва докторантон рисолаи номзадӣ ва доктории худро дифоъ карданд. Чунин хабар медиҳад сомонаи расмии донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент. Ин навбат санаи 1 апрел Наҷмиддинов Фирдавс, мудири кафедраи назарии иқтисодӣ ва идоракунии донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент рисолаи доктории худро дар шӯрои диссертатсионӣ назди Донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе дар толори шӯрои диссертатсионӣ дар мавзӯи механизми ташкилии иқтисодии рушди соҳибкории хурд дар соҳаи хизматрасонӣ, назария, методология, амалия барои дарёфти дараҷаи илмии доктории илмҳои иқтисодӣ аз рӯи хизматрасониҳои тиҷоратӣ ва маишӣ баргузор гардид сарбаландона ҳимоя кард. Инчунин ёдрас мешавем дар моҳҳои гузашта Худой Назаров, Меҳруҷиддин, Давлатов Давлат ва Ансоров Неъматулло низ рисолаҳои худро ҳимоя намуда номзад ва докторант шуданд. У нас в Панҷакенте появился доктор экономических наук. Это один из лучших наших преподавателей.
И слава Богу, что он стал доктором наук. Теперь у нас в Пенджикете есть свой доктор экономических наук. омӯзгорони донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакент боз ҳам талош менамоянд то рисолаҳои номзадӣ ва доктории хешро ҳимоя намуда сафи чунин донишмандонро дар шаҳри панҷакент бештар намоянд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо дар рӯзҳои истироҳатӣ хушу бо фароғатро хоҳонем. хайр, саломату сарбаланд бошед.